иқдомҳои бузурги башардӯстона ва ташаббусҳои беназири хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин навбат дар шакли кӯмак барои тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд амалӣ гардид. дар 140 мошини таъиноти боркашонӣ субҳи 16 май аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд беш аз 900 тонна маводи хӯрокворӣ, доруворӣ ва таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ ба маблағи 6,5 миллион сомонӣ ва маводҳои безараргардонӣ фиристода шуд. дар доираи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути корвони мошинҳои пурбор ба 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳамчун кӯмаки сирояти нави коронавируси COVID-19 маводи хӯрокворӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, макарон, шакар, картошка, сабзӣ ва пиёз, инчунин ба миқдори зиёд дорувориву лавозимоти зарурии тиббӣ аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардониву беҳдоштӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ дастрас карда мешавад. таври қаблан хабар дода шуд, барои ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи хӯрокворӣ ва дорувориву лавозимоти тиббӣ, инчунин маҳлулҳои безараргардониву таҷҳизоти тиббӣ ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда барои саривақт ва мувофиқи таъинот дастрас намудани кӯмакҳои пешвои миллат ба мардуми мамлакат вазифадор гардиданд. дар маҷмӯъ иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин рӯзҳо барои дастгирию кӯмак ва ҳавасмандгардонии кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавӣ ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 ва пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ниҳоят иқдоми муҳим ба ҳисоб меравад.